Салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хорик 90 бародаро, як чизи муҳим ама хелаши нафаҳмондам. Дидам ки клиентҳо бисёр азоб кашидастиян. Як плитои кадоми сенсорни плита дорам, ма ҳамуда мақсадам ҳаваёда ки бисёрш 50 сомон, 70 сомон, 80 сомон то 100 сомона фақат дамбадам плата алиш доранд, но толк нест. Ана бародаро, як чизи муҳимам ба шумо бифаҳмонам. Касе мехоҳад ҳама чиз хела бара хизмат кана, дига плата алиш намекунӣ, фақат спирали ҳамун плитаи сенсор соз боша, через регулятор мекунем бародаро. Ана регулятор хубиш чие ки плитат полный метаспа, хича мекиша регулятор. Мақсад сирх мешавад, так мекиша, камтар плита дам мегира, бо автоматики хича нигоҳ мекунам, хеле гирон шида. Мақсад и вариант хубтарай. Охири видеоро тамошо мекунем. Тамошо кунен ҳатман. Ана ма да уҷа фаҳмондагиям ки кадомиш чӣ хеле бо мебине хела паняткатон соз меша. Бародаро, дига азоб кашидан дар кор нест. Кадомида пеш хоҳиш кардам ки подписатсия кунен, исоси дига у чиз ма талаб намекунам, дар кор нест. Кадомида дар кор боша, ана худаш мекова миёва, ана мегира, мисол барои худаш подписатсия мегира, худаш ёд мегира, хела хуб меша барои худаш. Барои мо алҳамдулилла уже медонем, уже худ монда, мисол мода достаточнай. Кадомида дар кор нестай, у чиз мон азоб кашам одам, усто ба усто гарда, ягон ҳанарай дастш набия, у мисол вариант худаш дай. Ана кадомида дар корай, марҳамат, дуруя, чикои мекуна, подписатсия мекуна, чиз дига талаб намекунам, дар видеом намегум. Ана бародаро, ди ба забони тоҷикия хела хубира ма барои шумо кардастам ки шумо устод шавед. Як чизи хита ёдгирӣ, у хела хубай. Бисёр одамо раҳмат гуфтастиян ки худ чун мисол уже хела чи таҷриба дига пеши устод намебара, кисошон сум расход намешава, и уже хела навигари айвайда. Бародар, видеоро тамошо кунед, ҳамун мақсади гуфтаги плитои сенсори дар охири видео мондагиям. Тамошо кунед, бинед, ёд гирен. Раҳмат меге. Хуб, зинда бошед. Канали мо Хорик 90 сарбаланд, сиҳатманд бошед. ина ваъдаи кардам, чиқай гуфтам. Ана нигоҳ кунед. Иҷаз мақсад чӣ намебиёрад? На плата ҳай, на вентилятор ҳай. Ана фақат ина 220, ана яке қабидаистам, и я термодиод шай. Замикани ки омад, так худаш месӯзад ҳамун диодаш. Ина е регуляторе ки хича мекиша, гирон мекунад. Беҳад варианти хубай да. И ҳам экономичняй, тез хича мекира. Ина иш дар ҳамун регулятор пайваст меша. Тамом. Мезани света, айҷа мекиши, гирон мекунӣ. И уже ҳамин варианта истифода барен. Ана видеоро чаппа роста мекунем, скачат мекунем. Бо агар ки видеоро скачат кардем боше, ана чи ҳастай программаи Snap YouTube. Дар Google бизане Snap Tube навистагиай. Ана Snap Tube бинависен, ана чи мебирояд? Ҳамин программе ки мисол шумо чихи YouTube скачат кардан дар кор. Дар YouTube худаш сахнаид намекунед, Snap YouTube мезанед, ана скачат мекунед. Хуб, ина нишон метем названиша бинед. Инам хе нависта меша Snap Tube. Ака Snap YouTube хонда меша, тарзи нависташ ина меай. Дар Google, дар Play Market нестай, дӯстони азиз. ҳамин чиза метавонед тамоми чиз скачат кунед. Вақте ки дар YouTube медоред, поделиться меҷиқен, ҳамин программада медроен, уже фототона MP3 мегирен, фототона видеоша. Хуб, тамоми формати видео ҳастай. Раҳмат, каналро дастгирӣ мекунем. Раҳмат барои диққатон.